чанде аз ронандаҳои троллейбусҳои шаҳри душанбе аз он нигаронанд ки дар давраи пандемияи covid-19 аз ҳисоби коҳиши мусофирон даромадашон кам шуд, аммо дар ин шароит аз ҷониби раҳбарияти корхона дастгирие наёфтанд. қурбонали Тураев 15 сол аст ки дар корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус ба ҳайси ронанда кор мекунад. мегӯяд ин шабу рӯз бо маоше ки мегирад наметавонад рӯзгорашро пеш барад. ташвиши дигараш ин аст ки бо вуҷуди маоши кам агар нақшаи рӯзонаро иҷро накунад мушкилиҳои дигаре гиребонгираш мешаванд. нақшаи кори план гузошта шудааст ва ҷаримаситонӣ аз ҳисоби ронанда маош 250 сомон мегирифтам. ҳозир моҳи ноябр 316 сомон ба ман маош додам. ман шахсан худам аз сар то бего кор мекунам. 190 сомон бояд бошад, 230 сомон биёр мегирам. кароматулло қурбонов ҳам то чанд моҳи пеш ронандаи троллейбус шуда кор мекард, аммо ба гуфтаи ӯ шикояташ аз маоши кам ва талаб кардани ҳаққаш ва баркарнориаш анҷомидааст. ба хоҳиши худ навбатдория ба уҳдаи худ гирифтам. ба ман 850 сум маош ваъда карданд ки моҳашба 850 сум мегирӣ, аз ҳамин лаҳза 850 сум падаход налог мегардонӣ. шояд 100 сум боша, шояд 80 сум, шояд 150 сум. ман ҳамин чиза ба уҳдаи худ гирифтам. вақте ки ман 27 шабонарӯз ба ҳамин навбатдорӣ рафтам омадам, охири моҳ шуд ман ба 134 сомонӣ маош навистам. сабаби айкор озод кардани ман ҳамин шуд ки мисол ман даъво кардам, ба ҷои мара дастгирӣ кардан ман айкор озод кардам ба воситаи таҳдид. шикояти ронандаҳо дар ҳолест ки маъмурияти корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус мегӯянд пандемияи covid-19 шумораи мусофиронро кам кард ва ба ҳамин хотир маоши кормандони корхона то андозаи поён рафт, зеро ронандаҳо аз рӯи ҳаҷми маблағи ҷамъовардаашон ҳақ музд мегиранд. аз сабаби кам касало буд нақшачӯрабини иҷро намешуд, одам кам буд. баъд мо аз ҳисоби фоизи маблағи овардагишон мо мисол маош метиҳем 25% метиҳем. аз ҳисоби ҷамъоварии маблағшон мисол чӣ қадаре ки биёранд 25% маблағ мо маоши вайро ронандора метиҳем. дар давраи covid-19 ки вай мусофир кам ки шуд, хай маблағи ём кам мешавад. ҳозир хеле беҳтар шудааст. ҳозир мардумон бо сатҳи хизматрасониам нақс шудааст, мусофирам зиёд шудааст, маошошонам хестааст. ҳоло дар назди корхона зиёда аз 100 троллейбус фаъол аст ва раҳбарият мегӯянд ба ронанда ниёз доранд. шикоят аз пардохти маош ва ночиз будани он на танҳо аз забони ронандаҳои троллейбус, балки аз забони кормандони дигар бахшҳо низ борҳо садо додааст. чунин шикоятҳо дар давраи пандемияи covid-19 ба маротиб бештар шуданд.